Салом алейкум, бародарои азиз. Созен, нағзен, хубен. Гуфтаниям, бародарои азиз, ки ролики нави мо барои WhatsApp, яъне ки невидимка кардани в сети худ. Чӣ хел невидимка гуфтанӣ, яъне ки онлайни худро скрыть кардан, ба ҷо кардан. Ва ҳаминро бисёр одамҳо намедонанд ва хоҳиш карданд, ки ҳаминро гӯям. Ва инак медароем WhatsApp. Медароем WhatsApp. Боло да се нуқтаро мечиқем, настройкаи WhatsApp, аккаунт, конфиденциальностьда медароем ва чӣ хеле ки мебинем, бародарои азиз, видимость персональных данных. Если вы скроете время своих последних посещения, то не сможете видеть время последних посещения других пользователей. Бародарои азиз, инҷа мегӯяд, ки агар шумо маҳкам кунед чира, бисёр одамиҳоро наметавонед чиёшона бинед, в сетиёшона. То бисёр одамиҳоро наметавонанд бинанд вақти даромадани шуморо ва ҳамун одамое, ки мисол шумода менависанд, шумо наметавонед айвайҳоро бинед. Чӣ хеле гуфтам, бародарои азиз, бил а дар дуруни қавс минус а ҳамин в сети шуморо маҳкам мекунад. Якумин айма всё дамондагия, шумо метавонед никтош мекунед, скрытный мешавад. Вақти скрытный шид, бародарои азиз, скрытный шид, яъне ки ҳамин одам в сетия нишон наметиҳад ба шумо, дар шумо. Ва медароем настройка ва ман всё мемонам. Чӣ хеле ки шумода маъқулай. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед, лайка, подписатьсяра ва поделиться дар имора фаромӯш намекунем.